салому алайкум дӯстон. Имрӯз мо мехостем дар бораи озмуне ки мо чанди пеш дар сомонаамон эълон кардем, дар бораи чӣ хел дар ин озмун иштирок кардан ва бештар саволҳое ки то ин дам ба мо омаданд дар бораи чӣ гуна дар ҳамин озмун иштирок кардан гап мезанем. Ин озмун дар доираи барномаи медиакамп амалӣ мегардад. Мехоҳем ки расонаҳои мо дар бораи ҷанбаҳои муҳим ва мураккаби ҳаёти ҷомеа ба таври ҳирфаӣ босифат дар платформаҳои гуногун бо истифода аз технологияҳои муосир ва ҷалби аудитория нақл кунанд. Озмуни мо аллакай дар сомонаи мо дар Media TG нашр шуд. Муҳлати охирини қабули дархостҳо мо 18 ноябр муқаррар кардем. Озмун аз 3 давра баргузор мегардад. Яъне ки аввалан озмуни идеяҳо, ин марҳилаи аввал, баъдан марҳилаи дуввум ин муаррифии идеяҳо ва марҳилаи сеюм ин такмил ва пешниҳоди грантҳо. Ҳозир мехостам гузарем ба саволҳое ки ба мо то ба ҳол ба мо расиданд. Яъне ки инҷо мепурсанд ки кадом лоиҳаҳоро мо дастгирӣ мекунем. Мо мехоҳем ки расонаҳои мо дар бораи ҷанбаҳои муҳим ва мураккаби ҳаёти ҷомеа ба таври ҳирфаӣ босифат дар платформаҳои гуногун бо истифода аз технологияҳои муосир ва ҷалби аудитория нақл кунанд. Барои иштирок дар ин озмуни идеяҳо барои истеҳсоли контенти ватанӣ мо даъват мекунем аз шабакаҳои мустақили телевизионӣ, расонаҳои онлайнӣ, студияҳои истеҳсолӣ, продюсерони мустақил, муаллифон ва блогнависон. Мо омодаем ки маҳсулоти барномаҳои телевизионӣ, гузоришҳои махсус, филмҳои мустанад, лонгридҳо, барномаҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, вебдокҳо, вебсериалҳо, достонҳои чандрасонаӣ ва тадқиқотҳои журналистиро дастгирӣ намоем. Дар доираи ҳамин озмун таҳия ва пешбурди сомонаҳо, барномаҳои мобилӣ, истеҳсоли филмҳои бадеӣ, сериалҳо, роликҳои иҷтимоӣ ва клипҳои мусиқиро дастгирӣ намекунем. Яъне ки дӯстон, дар эълони мо ба ҳамин чиз таваҷҷӯҳ кунед. Лоиҳа метавонад бо забони тоҷикӣ ва ё русӣ иҷро шавад. Гурӯҳ ё муаллиф бояд дар қайди ҳуқуқӣ, яъне ки иҷозатнома ё ки чӣ мегӯянд, қайдҳои ҳуқуқӣ дошта бошад ки ё ин ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд, ё ин ки соҳибкори инфиродӣ, фонд ва ё дигар ҳуҷҷатҳои лозимаро дошта бошад. Мавзӯи лоиҳаҳо бояд чӣ гуна бошанд? Мавзӯъҳо метавонанд хеле гуногун бошанд. Мавзӯъе ки аммо ҳаст мавзӯъҳое ки мо ба онҳо афзалиятҳо додаем. Инҳо ҳастанд ки сухан додан ба онҳое ки шунида намешаванд, гурӯҳҳои осебпазир, одамоне ки дар ҳолатҳои вазнин қарор доранд, мавзӯъҳои гендерӣ ва инклюзив, шаффофият ва назорати қарорҳои ҳукумат, лоиҳаҳои ҷолибе ки дар онҳо одамон метавонанд дар эҷоди мундариҷа ва ё ки ҳалли мушкилиҳои худ ширкат варзанд. Аммо ин маънои онро надорад ки қаҳрамонони лоиҳаҳои шумо бояд одамоне бошанд ки мушкилот ва ё дар ҳолатҳои вазнин қарор дошта бошанд. Метавонанд одамони муваффақ бошанд ки мушкилиҳои касеро ҳал карданд ва ба фикри шумо бояд онҳоро шиносанд ва ба онҳо эътимод кунанд. Умуман ба атроф назар андозед ки ба шахсоне нигаред ки онҳо барои ҷомеа кореро анҷом додаанд ва то ҳол ба қадри кофӣ муаррифӣ нашудаанд. Оё як иштирокчӣ метавонад 2 лоиҳа пешниҳод кунад? Бале, метавонад, агар ин лоиҳа воқеан арзанда бошад. 2 дархости як ширкаткунанда метавонад грантҳоро дарёфт кунад. Дар озмун танҳо бо лоиҳаҳои нав иштирок
кунам саволи навбатӣ ин метавонад лоиҳае ки шумо аллакай то эълони озмун ӯро шурӯъ кардед ё ин ки метавонад лоиҳаи аллакай таъсисшуда бошад ки бо ягон сабабе бемаблағ мондааст ё шумо мехоҳед сифати онро беҳтар кунед аммо барои ин маблағи кофӣ нест яъне ки чунинам буда метавонад иштирок кунад яъне барои мо аз ҳама чизи муҳим ин аст ки лоиҳаи муфид босифат бошад ва як лоиҳаи нав ё аллакай машҳур ин муҳим нест ғолибон чӣ гуна муайян мегарданд ғолибон чӣ хеле мо гуфтем дар озмун аз се марҳила аз се давр иборат аст марҳилаи аввал ин озмуни идеяҳо яъне шумо аввал аризаи онлайниро пур мекунед ва ссилкаи он дар хабари озмун дар сайти Media.tg ҷойгир аст дар ариза фикри шумо бояд мухтасар возеҳ тасвир карда шавад аризаро чӣ тавр бояд пур кард аввалан мухтасар нависед матн кӯтоҳтар бошад ҳамон қадар равшантар хоҳад буд аз ҷониби интихобкунандагон хубтар қабул мешавад дуввум ба ариза диққати зиёд диҳед зеро ин яке аз марҳилаҳои муҳимтарини озмун аст на танҳо барои мо балки алалхусус барои шумо ҳамчун муаллиф азбаски барномаи хуб чаҳорчӯбаи лоиҳаи оянда аст дар он кор кунед ва фикр кунед баъд аз пур кардани дархости онлайнӣ менеҷери грантии мо ин арзаҳоро ҷамъоварӣ намуда онҳоро коркард мекунад ва барои кумитаи интихобӣ омода мекунад дар ин марҳила инчунин як интихоб низ сурат мегирад агар ариза тамоман ба рақобат мувофиқат накунад масалан мо дар эълони озмун навишта будем ки ба сохтани клипҳои иҷтимоӣ грант ҷудо намекунем ва довталаб онро пешкаш мекунад пас чунин дархост фавран рад карда мешавад аз ин рӯ эҳтиёт шавед талаботи моро хуб хонед ҳама аризаҳо ба аъзои комиссияи интихобӣ супорида мешавад онҳо мустақилона омӯхта мешаванд аъзои комиссияи интихобӣ мувофиқи меъёрҳои сифат яъне асолат беназирӣ навоварӣ ҷалби аудитория ва ғайра ба онҳо баҳо медиҳад ва сипас онҳо ҷамъ омада беҳтарин лоиҳаҳоро муҳокима ва интихоб мекунанд ба даври дуюм муаллифони идеяҳои беҳтарин ба питчинг сессияи махсус даъват карда мешаванд яъне ки ба шумо дар питчинг сессияи махсус ҳамагӣ 5 дақиқа вақт дода мешавад ва шумо метавонед дар ҳама гуна шакл консепсияи лоиҳаи худро ба аъзои комиссияи интихобӣ пешниҳод карда муҳим ва воқеӣ будани лоиҳаатонро собит кунед муаллифони лоиҳаҳои аз минтақаҳо метавонанд бо истифода аз скайп муаррифии лоиҳаи худро пешкаш кунанд танҳо кӯшиш кунед ки худро бо суръати хуби интернет таъмин намоед ҳангоми муаррифӣ чиро бояд гуфт дар бораи ҷузъиёти истеҳсолот яъне дар бораи он ки чӣ гуна шумо лоиҳаи худро амалӣ мекунед воқеияти он чизеро ки шумо дар назар доштед дар бораи аудиторияи лоиҳа шумо бояд дақиқ донед барои кӣ таҳия мекунед нагӯед ки аудиторияи лоиҳаи шумо барои ҳама аст ин тавр намешавад бояд аудиторияи худро омӯхт киҳоянд дар куҷоянд макон шаҳр ё минтақа сину сол ва ғайра бояд дастрасии аудиторияи худро донист ки ба кадом роҳ барномаи истеҳсолкардаи шумо ба онҳо мерасад дар озмуни идеяҳо шумо дархостро пур мекардед аллакай аз ҳамин марҳила шумо ҳамин чиҳоро бояд аллакай фикр кунед дар бораи аз шумо бопурсида мешаванд дар бораи буҷет шумо бояд умуман барои чӣ гуна сарф кардани маблағро барои татбиқи ин лоиҳа ба аъзои комиссия фаҳмонед
ва дар бораи маҳсулоти ниҳоӣ чӣ гуна кори шумо ба ҷомеа метавонад таъсир расонад, чаро ин лоиҳа лозим аст, натиҷаҳои лоиҳа чӣ хоҳад шуд ва ғайра. Ҳамаи инро шумо бояд ба аъзоёни кумитаи интихобӣ фаҳмонед, барои худ мақсадҳои воқеиро гузоред. Яъне дар презентатсияи худ ба ин 4 суол посух мегӯед: мушаххасоти истеҳсолӣ, аудиторияи лоиҳа, буҷа ва маҳсулоти ниҳоӣ. Пас аз муаррифӣ, аъзои комиссия метавонад барои такмил додани идеяи лоиҳа саволҳои равшанкунанда ва тавсияҳо диҳад. Баъд аз шунидани ҳамаи иштирокчиёни даври дуюм, ҳайати комиссияи интихобӣ хулосаҳои худро мебарорад ва ба беҳтаринҳо барои гузаштан ба даври сеюм иҷозат медиҳад. Ва дар охир марҳилаи сеюм ин такмил ва пешниҳоди грантҳо. Ба ғолибони давраи дуюм ҳамаи тавсияҳои аъзои комиссияи интихобӣ ба таври хаттӣ расонида мешавад ва 3 ҳафта муҳлат дода мешавад, то ки лоиҳаи ниҳоии худро омода кунанд, ҳамчунин бюҷети оқилона ва ҳуҷҷатҳои лозима барои гирифтани грантро ба мо ирсол намоянд. Ва ниҳоят, аз рӯи лоиҳаи ниҳоии фиристодаи шумо, аъзои комиссияи интихобӣ тасдиқи додани грантро медиҳад. Дар ин навбат мо мехостем ба шумо як хабари хуш расонем, ки мо фонди инноватсионӣ дорем, ки шумо метавонед аз ин фонд, ғолибони ин озмун метавонанд аз ин фонд истифода баранд. Яъне ин фонд чӣ гуна кор мекунад? Агар шумо грант гиред, пас шумо метавонед мавзори литсензионӣ ва ё таҷҳизоти лозима барои лоиҳаи худ дархост кунед. Масалан, шумо ғолиби, гӯем ки филми мустанад ҳастед ва шумо мебинед ки камерае ки шумо филми худро ба навор мегиред, ҷавобгӯи сифати гӯем байналмилалӣ нест, ё ки камерае ки шумо доред, ки камераи HD аст, ба шумо муҳим аст ки амин барнома ё ки филми худро дар формати Full HD гиред, ё ки 4K гиред, ё ин ки шумо агар микрофонҳое дошта бошед ки сифати хуб надоранд, ё ки дигару дигар микрофонҳое доред ки онҳо симқатӣ ҳастанд, ё ки ба шумо муҳим аст ки дар ҳамин барномаи истеҳсолкардаи худ микрофонҳои фосилавӣ яки бесим бошад. Яъне ки шумо метавонед таҷҳизот дархост кунед. Ҳамин фонди инноватсионии мо барои шумо таҷҳизоти лозимае ки барои шумо барои истеҳсоли барнома контенти худатон, яъне ки барои баланд бардоштани сифат ба мо дархост мекунед ва ҳатман мо кӯшиш мекунем ки аз ҳисоби ҳамин фонд ба шумо техникаи лозимаатонро дастрасӣ кунем. Лекин бояд инҷо як чиро ба инобат гирем, ки агар шумо гӯем ПТС дархост кардед ва бисёр хеле гарон аст, зури мо намерасад, яъне ки таҷҳизоти воқеӣ бошад, ки мисол камераҳое ки ҳаст, ки на он қадар гӯем ки гаронарзишанд, мо метавонем ба шумо дастрас кунем. аз ин ки камераҳои ҳирфаӣ ҳастанд, ки аз 100 то 200 ҳазор доллар нарх доранд, лекин ин чизро мо ба шумо дастрас карда наметавонем. Яъне ки таҷҳизоти дар ин ҷо ҳам таҷҳизоти воқеие, ки ҳамин барои шумо барои баланд бардоштани сифати муҳтаво ё ки ва контенти шумо кӯмак мекунад, метавонед дархост кунед. Саволи навбатӣ, ба
буҷети асосӣ чиро дохил кунем. Ба буҷети асосӣ шумо асосан музди меҳнати кироя, хароҷоти сафар, ҳама намуди харидҳои лозима, ба иҷора гирифтани мошин, хизматрасонии интернетӣ ё ки мобилиро метавонед дохил кунед. Саволи навбатӣ: киҳо ба кумитаи интихоб дохил карда мешаванд? Ба кумитаи интихоб то ҳол мо намедонем. Ҳайати комиссияи интихобӣ ба озмун наздиктар ба марҳилаи анҷомёбии қабули аризаҳо муайян карда мешавад. Лекин мо гуфта метавонем, ки ҳамаи инҳо коршиносони варзида ва мустақил хоҳанд буд, ки ба соҳаи васоити ахбори умма рабт доранд. Одатан комиссияи интихобӣ аз 5 нафар иборат аст. 4 нафар аз Тоҷикистон ва 1 нафар аз Қазоқистон. ғайр аз он дар озмун нозирон низ ширкат меварзанд. пеш аз ҳама ин намояндагони USAID, донори асосии мо ва худи раҳбарияти Интерньюз аз рафти озмун назорат мекунанд ва ҳамчунин протоколҳои ҳар як ҷаласаи аъзои комиссияи интихобӣ тартиб дода ва нигоҳ дошта мешавад. Барои амалисозии лоиҳа чӣ қадар вақт ҷудо карда мешавад? Яъне мо дар эълон дар сомонаамон гуфтем, шумо бояд то моҳи сентябри соли 2020 ҳама лоиҳаатонро ба итмом расонед. Шакли ҳисоботдиҳии шумо чӣ гуна аст? Мо ду навъи ҳисобот дорем. Ҳисоботи пурраи молиявӣ: шумо бояд дар бораи ҳар як сомонии сарфшуда ҳисобот пешниҳод кунед, ва ҳисоботи эҷодӣ, ки дар он шумо бояд дар бораи рафти иҷрои лоиҳа ҳисобот диҳед ва дар охир маҳсулоти ниҳоиро ба мо пешкаш кунед. Саволи навбатӣ: шумо дар бораи устувории лоиҳа мепурсед. Мо намепурсем, лекин аъзоёни комиссияи интихобӣ бешубҳа дар ин бора мепурсанд. Аз ин рӯ устувории лоиҳаро бояд ба назар гирифт ва тавсиф кард. Яке аз талаботҳои барнома нишон додани пайвандҳо бо лоиҳаҳои шабеҳ. Чаро? Ин як талаботе, ки мо бай кардем, барое ки бештари дархостҳое ки мо қабул мекунем, бисёриҳо унҷо менависанд, ки дар ин мавзӯъ то ба ҳол касе ба ин мавзӯъ даст накардааст ё барнома омода накардааст ё ки чизе нест. Хубтар аз ин аст, ки мо фикр мекунем, ки шумо метавонед ҳатто дар ҳамун мавзӯъ ҳам агар муҳтаво барномаҳо омода кардагӣ шуда бошанд, метавонед силкаҳои онро нишон диҳед, ки ва гӯед, ки шумо як идеяи шумо, фикрҳои шумо як чизи нав, як паҳлӯи нави ҳамин мавзӯъро шумо мекушоед, ё ки ҳамонанди ҳамин барномаҳоу дигар чиҳоро бояд нишон диҳед. Ва як маслиҳати дигаре ки мо доштем, биштар ба мо дархостҳое меоянд, ки онҳо мехоҳанд филмҳои як документарный филм омода кунанд, аммо ино бори аввал ба ин жанр, ба ин формат даст мезананд. Ба шумо мо маслиҳат медодем, ки хубтар мешуд, ки шумо дар гурӯҳи кориатон ҳатман аз одамони ҳирфаӣ, ки бо ҳамин формат сару кор гирифтаанд, ҳамчун мушовир истифода баред. Яъне ки аз манфиат холӣ нест. Озмунро мо эълон кардем. Шумо метавонед ба сомонаи мо дароед. Ин сомонаи мо Media.tg. аз он ҷо эълони моро пайдо кунед. озмуни идеяҳо барои истеҳсоли муҳтавои ватанӣ, дархости онлайниро пур кунед. Мо интизор ҳастем, ки аз шумо як идеяҳои хубу ҷолиб
ҷолибу навро қабул мекунем ва ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам ва муваффақият.